ناموسی پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی جمهوریوی راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطنی تاجیکان محبوب دنیا ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахбор бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. созандагӣ омили калидии пешрафт ва таҷассумгари иродаи қавии миллат. Тоҷикистон имрӯз бо иродаи қавӣ ва сиёсати ҳадафмандона ба сӯи ояндаи ободу муваффақ гомҳои устувор менеҳад. ҳар як иқдоми созанда ва дастоварди нав заминаҳои рушди дарозмуддатро таҳким бахшида шароити беҳтари зиндагиро барои мардум фароҳам месозад. хизмат дар сафи артиш, мактаби ҷасорат, мардонагӣ ва садоқат ба ватан аст. ин давра барои ҳар як хизматчии мактаби бузурги зиндагӣ обу ирода ва баландбардоштани ҳисси ватандӯстист. ба президент ба ватан содиқ мемонам. наврӯз паёми шодӣ, муждаи баҳор ва рамзи эҳёи зиндагист. ин ҷашни бостонии ниёвон ки аз умқи таърих сарчашма мегирад, имрӯз берун аз марзҳои кишвар низ бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил мегардад. шукӯҳи ҷашни наврӯз дар муттаҳидӣ ва ҳамбастагии мардум. рушди соҳаи тиб дар кишвар нишонаи таваҷҷӯҳи пайваста ба саломатии ҷомеа ва беҳбудии сатҳи зиндагии мардум. идомаи ҳафтаи ҳифзи саломатӣ ва ҳифзи ҳуқуқи инсон дар кишвар. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. дар шароити то рафт шиддат гирифтани равандҳои марбут ба сиёсати ҷуғрофӣ ва тағйирёбии иқлим ки бо суръат ҷараён дорад, дигаргуниҳои табиӣ аз ҷумла гармшавӣ бо суръат мушоҳида шуда аз рӯи хушксолӣ дар соҳаи кишоварзии аксар кишварҳои ҷаҳон мушкилотро ба бор овардааст. ин аст ки вазъ дар кураи замин зарурати таҳқиқотҳои нави илмӣ ва мутобиқсозиро тақозо менамояд. дар ин раванд роҳҳои мутобиқат ба дигаргуниҳои табиӣ ҷорӣ намудани таҷрибаи инноватсионӣ дониста мешавад. фахриддини муҳаммад юсуф шарҳи бештар медиҳад. дигаргуниҳои табиӣ, хушксолӣ, лапишҳои иқтисодӣ ва болоравии арзиши маводи озуқа дар замони навин дар аксар кишварҳои ҷаҳон чун мушкилоти ҷиддӣ пазируфта шуда. камбуди ғизо ва оқибатҳои ногувори он андешидани тадбирҳои бетаъхирро тақозо мекунад. созмони милали муттаҳид нархи ҷаҳонии маводи ғизоӣ дар моҳи март ба баландтарин сатҳ расид. тибқи маълумоти созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид, нархи ҷаҳонии маводи ғизо дар ин моҳ болоравиро идома дода ба баландтарин сатҳи худ аз моҳи сентябри соли 2025 расидааст. индекси нархҳои маводи ғизоии созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид ба 128.5 ҳол расид ки аз сатҳи таҷдиди назаршудаи моҳи феврал 3 банд яъне 2.4% зиёдтар аст ва тамоюли болоравии худро барои дуввумин моҳи пай дар пай идома медиҳад. ин нишондиҳанда нисбат ба як соли пеш бо фоизи бештар арзёбӣ мегардад. омили асосии афзоиши нарх шиддат гирифтани вазъ дар сиёсати геополитикӣ дониста мешавад. тибқи маълумоти созмони озуқа ва кишоварзии созмони милали муттаҳид дар ҷаҳон тибқи арзёбии ин созмон беш аз 735 миллион нафар бевосита аз яъне ки онҳоро хатари гуруснагӣ таҳдид мекунад ва агар ба норасоии маводи озуқаворӣ агар назар афканем, тибқи ҳамин маълумоти ҳамин созмон соли 2025 дар ҷаҳон 318 миллион нафар аз норасоии шадиди маводи ғизоӣ озуқаворӣ яъне танқиси ҷиддӣ кашиданд ки дар қиёс бо соли 2024 23 миллион зиёдтар аст ва пешбинӣ шудааст ки ҳамин нишондиҳанда дар соли 2026 ки сабабҳои гуногунро дар пай дорад аз ҷумла
раванди бисӯбиқаи тағйирёбии иқлим ва оқибатҳои ногувори он ки беобиву хушксоливу дигар паёмадҳои манфиро дар пай дорад. ҳамчунин вазъи ноустувори ҷаҳони муосир, канда шудани раванди таъминот ва амсоли чунин омилҳо ин нишондиҳанда метавонад дар соли 2026 бошам шиддаттар шавад. созмони ӯзуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид ҳушдор медиҳад ки хароҷоти баланди сӯзишворӣ ва нуриҳо метавонад боиси коҳиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ гардад. тибқи андешаи созмони ӯзуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид, динамикаи минбаъдаи нархҳои ҷаҳонӣ аз ҳосили ғалладонагӣ, тағйирот дар нархи энергия ва ҷараёни тиҷорати ҷаҳонӣ вобаста хоҳад буд. бо назардошти дигаргуниҳои иқлимӣ ва ҳифзи табиат, имрӯз олимон ба таҳқиқу омӯзишҳои нав мепардозанд. ҳамин тариқ бо мақсади устуворӣ ва мутобиқ намудани организмҳои зинда ба дигаргуниҳои табиӣ, хоса пешгирии таъсири хушксолӣ ба соҳаи кишоварзӣ, роҳандозии таҷрибаи нав самаровар баҳогузорӣ мешавад. вобаста ба самти мазкур якчанд тадбирҳои амалӣ пиёда мегарданд, аз ҷумла яъне аз иқтисодиёти анъанавӣ ба иқтисодиёти сабз гузаштани ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз омилҳое ба шумор меравад ки вобаста ба самти таъмини амнияти озуқаворӣ ва таъмини аҳолии кишвар ба ғизои хушсифат оварда мерасонад. ва аз ҷониби дигар ин бевосита диверсификатсия, яъне гуногуншаклии иқтисодӣ ва соҳаи кишоварзӣ ба шумор меравад ки вобаста ба ҷорӣ намудани низоми оби қатрагӣ ва технологияҳои инноватсионии муосир, инчунин доир ба самти масалан ирригатсионӣ ва заминҳое ки аз гардиши кишоварзӣ, яъне ки берун мондаанд, онҳоро аз нав ба гардиши кишоварзӣ даровардан дар кор. ва ин матлаб низ дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла дар барномаи миёнамиллати кишвар барои солҳои 2021-2025 гуфта шудааст. дар шароити тораф мураккаб гардидани вазъи иқтисодӣ дар ҷаҳон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ояндабинӣ пайваста андешидани тадбирҳои муассир чун истифодаи мақсадноки захираҳои табиӣ, манбаъҳои обӣ, рӯй овардан ба самаранокии истифодаи заминро дар кишвар ҳидоят менамоянд ки натиҷа ба бор меорад, аз ҷумла захираи маҳсулот барои 2 сол ва бештар аз он. бо такя ба ҳидоятҳои раҳнамусоз дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри истифодаи оқилонаи замин ва таъмини фаровонии сабати истеъмолӣ нақшаҳои мушаххас татбиқ шуда неку аҳволӣ таъмин карда мешавад. масалан, дар натиҷаи истифодаи оқилонаи замин ва гирифтани 2-3 ҳосил ва зиёда, нишондиҳандаҳои маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ рӯ ба афзоиш ниҳода, рушди посиботи иқтисодӣ низ ба қайд гирифта мешавад. яке аз омилҳои асосӣ ин метавонад яъне афзоиши аҳолӣ аст. бо дар назардошти ба инобат гирифтани афзоиши аҳолӣ бояд ки худтаъминкунии бозори дохилӣ ба маҳсулоти ғизоӣ бояд на камтар аз дар сатҳи 85% таъмин карда шавад. танҳо дар ин хусус, дар ҳамин гӯем ки замина мо метавонем амнияти озуқавории худро устувор нигоҳ дорем ва аҳолии кишвара бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ бо такя бо иқтидорҳои истеҳсоли худи таъмин созем. истифодаи мақсадноки замин бо такя ба таҷрибаи муосир, нақшабандии дуруст ва ҳадафҳо дар роҳи таъмини талаботи бозор имрӯз дар шаҳру ноҳияҳо бо дастовардҳо мушоҳида шуда. хоҷагидорон дар баробари қонеъсозии талаботи дохилӣ ҳамзамон маҳсулоти хушсифати кишоварзиро ба содирот менигаронанд. фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар мамлакат ки дар заминаи ҳидоятҳо баҳри ғанисозии сабати истеъмолӣ ва таҳкими амнияти озуқаворӣ таъмин мегарданд, муваффақияти аҳли заҳмати мардуми шарафманд аст. боло бурдани некуаҳолии мардум, фаровонии дастурхони ҳар як хонадон, ҳидоят ва роҳнамоиҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки бо такя ба он дар дилхоҳ шароит натиҷаҳо назаррас хоҳад буд. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Фарҳоди Восеъ, Ахбор. наврӯз пайвандгари тамаддунҳо. ҷашни наврӯз ҳамчун пайвандгари тамаддунҳо нақши муҳими таърихӣ дошта давоми садсолаҳо ба пешрафти фарҳангӣ, илмӣ ва иҷтимоии минтақаи Осиёи марказӣ ва берун аз он такони ҷиддӣ бахшидааст. сароғози наврӯз ба ҳазорсолаи пеш аз милод рост меояд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки наврӯз на танҳо ҷашни дарборӣ буд, балки рӯзи оғози корҳои кишоварзӣ, эҳёи табиат ва баробарии шабу рӯзро нишон медод. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон ҷашни байналмилалии Наврӯз бо иштироки доираи васеъи намояндагони ҳарду кишвар ва риояи анъанаҳои хоси ин ҷашни бостонӣ дар сатҳи баланд таҷлил гардид.
дар ҳамоиши бошукӯҳи фарҳангӣ намояндагони мақомоти давлатии тоҷикистону қазоқистон, корпуси дипломатӣ, намояндагиҳои созмонҳои байналмилалӣ ва тоҷикони бурунмарзӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки ҷашни байналмилалии наврӯз ҳамчун мероси ғании маънавӣ ва фарҳангии миллатҳо, мардуми дӯсту бародари тоҷику қазоқ ва дигар кишварҳои ҳамсояро муттаҳид месозад. дар доираи чорабинӣ ҳунарҳои мардумӣ намоиш дода шуд. гӯшаи ҳунарҳои миллӣ бо намунаҳои нодири сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ ва осори фарҳангии ниёгон таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб намуд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо иштироки ҳунармандони шинохта ва ансамблҳои ҳунарӣ баргузор шуда ба ҷашн шукӯҳу шаҳомати хос бахшид. бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии озарбойҷон дар меҳмонхонаи фейрмонт баку ба муносибати иди байналмилалии наврӯз чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони чакан фэшн шоу мероси анъанаҳо дар тӯли асрҳо доир гардид. ҷумҳурии тоҷикистонро дар ин чорабинии фарҳангӣ тарроҳони боистеъдоди тоҷик бо намоиши коллексияҳои чакан, нури бадахшон ва навои хӯросон ки тараннумгари ҳунару маҳорати баланди мероси фарҳангу ҳунари миллии тоҷикон мебошанд, муаррифӣ намуданд. қобили зикр аст ки дар чорабинии фарҳангӣ меҳмонон аз намояндагиҳои дипломатӣ ва созмонҳои байналмилалӣ, мақомоти расмӣ ва вазорату идораҳои мухталифи кишвари иқомат, вакилони маҷлиси миллӣ ва аҳли зиё, ҳамватанони бурунмарзӣ ва донишҷӯёни тоҷики донишгоҳҳои Озарбойҷон иштирок намуданд. зимни ҳамоиш иштирокдорон гӯшаи фарҳангии худро оро доданд. дар қатори онҳо гӯшаи ҷумҳурии тоҷикистон бо хӯроку шириниҳои лазизи наврӯзӣ, ҳафтсину ҳафтчин, ҳунарҳои дастии қадимии мардумӣ аз қабили сӯзанию гулдӯзӣ омода гардид. ҳамзамон дар чорабинӣ барои меҳмонон дастархони идонаи наврӯзӣ иборат аз ҳафтсин ва ҳафтчин ороста шуда, суруду таронаҳои дилнишини санъаткорони маъруфи тоҷик писанди тамошобинони сершумори озарбойҷонӣ гардида. сурудҳои дилнишини сарояндаҳо ва рақсҳои тоҷикии гурӯҳи рақсии академияи хореографии Боку ва гурӯҳи рақсии донишгоҳи Хазар таби ҳозиринро шод намуданд. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар Озарбойҷон иброз кард ки иди байналмилалии наврӯз ҳамчун мероси ғании маънавӣ ва фарҳангии миллатҳо, мардуми дӯсту бародари тоҷику озарӣ ва дигар қишрҳои ҳамсояро муттаҳид месозад. иди наврӯз ин рамзи оғози баҳор ва эҳёи табиат буда мардумро ба ҳамдиливу созандагӣ ва ҳамбастагии халқиятҳо даъват менамояд. ин чорабинӣ дар рушди муколамаи фарҳангӣ байни ду давлат саҳми муҳим гузошта, идомаи анъанаи мубодилаи фарҳангии дуҷониба мебошад. сокинон ва меҳмонони шаҳри Боку имкон пайдо намуданд ки зимни тамошои чорабинии наврӯзӣ ва намоиши либосҳои миллӣ бо мероси ғании мардуми тоҷикӣ дар ҳар духташ таърихи зинда, ҳунару малака ва рӯҳи офарандагонаш таҷассум ёфтааст, аз наздик шинос шаванд. воқеан наврӯзи хуҷастапай ҳикмат, фалсафа ва бузургтарин арзиши фарҳангӣ аст ки дар сарнавишти тоҷикон мисли муаммо дар худ асрори нуҳуфта дорад. умри ҷашни наврӯз таърихи хеле қадимӣ дошта ба ташаккули умри миллати мо пайваста аст. барои ошкор намудани моҳияту зуҳуроти он мардум ба бедории табиат, гармию нармӣ, шодию сурур, озодию латофат ва шарофати он боварӣ дошта бақои миллати тоҷик ва дигар ақвоми орётаборо ба он вобаста медонанд. иҷрои барномаҳои фарҳангии ҳунармандони тоҷик ва таҷлили наврӯз дар Озарбойҷон барои ҳамаи дӯстдорони фарҳангу санъат ва расму оини миллии тоҷик воқеан муҳим ва таърихӣ аст, зеро ташкили чунин барномаҳои ҳунарӣ муносибати фарҳангӣ байни ду давлатро боз ҳам мустаҳкам мекунад. дар доираи таҷлили бошукӯҳ аз ҷашни байналмилалии наврӯз сокинони фарҳангдӯсти ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ чорабиниҳои гуногуни ҷолиб ташкил намуда бо шодиву сурур ин ҷашни аҷдодиро истиқбол намуданд. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва ноҳия дар чунин тантанаҳои зебову фараҳбахши аҳли деҳот иштирок намуда дар сатҳи баланди идона ташкилу бароҳ мондани ҳамин гуна чорабиниҳои наврӯзӣ ва бунёди иншооти мухталифи хоҷагии халқро ҳамчун дастоварди бузург бахшида ба ҷашни наврӯзу истиқболи давлатӣ унвон намуданд. муассисаи таълимии рақами 22 ҷамоати деҳоти хуррамдиёри ноҳия ки қаблан фарсудаву таъмирталаб гардида буд, бинои нави он мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ин муассиса дорои синфхонаҳои кушоду барҳаво ва муҷаҳҳаз бо ҳама ашёву аёнияти дарсӣ буда барои 364 нафар хонанда пешбинӣ карда шудааст. айни ҳол дар ноҳия баҳри боз ҳам беҳтар намудани шароит ва сатҳу сифати таълим тадбирҳои зарурӣ ба роҳ монда шуда дар доираи чунин иқдомҳои бунёд
бунёдкорӣ бинои дигари садамавии шафати муассисаи мазкур таъмиру азнавсозӣ гардида истода аст ки дар оянда баҳри фароҳам овардани шароити хуби таҳсил мусоидат мекунад. оғози корҳои сохтмонии муассисаи таълимии рақами 17 ноҳия дар ин рӯз яке аз иқдомҳои бунёдкорӣ ҷиҳати фароҳам овардани имконот барои таҳсили насли наврас мебошад. бо ҷои кори доимӣ таъмин намудани сокинон ки яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад, дар ин замина масъулини ноҳия ифтитоҳи иншооти хоҷагии халқ ва бо шуғл фаро гирифтани сокинони корҷӯйро аз масъалаҳои асосӣ медонанд. ифтитоҳи маркази хизматрасонӣ ва ошхона воқеъ дар шаҳраки хоҷамастони ноҳияи абдурахмони ҷомӣ ки дар арафаи ҷашни наврӯз ба фаъолият оғоз намуданд, тӯҳфаи арзанда дар ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дониста шуд. дар идомаи тантанаҳои наврӯзӣ ҳамчунин як майдончаи варзишӣ бо саҳми сокинони маҳал дар деҳаи ба номи Боқир Раҳимзодаи ҷамоати деҳоти Вахшони ноҳия мавриди истифода қарор гирифт. иншооти мазкур бо таҷҳизоти муосири варзишӣ аз ҷумла сабзаи сунъӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда барои машқу тамрини ҷавонон шароити мусоид фароҳам меорад. тибқи маълумот дар як вақт то 40 нафар ҷавонон метавонанд дар ин майдонча ба машқҳои варзишӣ фаро гирифта шаванд. ба фаъолият шурӯъ намудани маркази савдо ва сехи дузандагӣ дар ноҳия имконияти хубе баҳри аз худ намудани ҳунари дузандагӣ ва беҳтар шудани раванди хизматрасонӣ арзёбӣ карда шуд. ин иншоот аз ҷониби соҳибкори ватанӣ ва бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бунёд шуда дар он 10 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. таҷлили наврӯз дар муҳити деҳот, риояи оинҳои бостонӣ нишон аз эҳтирому арҷгузорӣ ба таъриху тамаддуни аҷдодӣ, муаррифии анъанаи ҳунармандӣ, ҳадаф, эҳёву рушд ва густариш бахшидани ҳунарҳои мардумӣ, либосҳои миллӣ намунае аз фарҳанги бою пурғановати ниёгон, шеъру таронахонӣ, ҳазлу зарофатгӯӣ, ташкили мусобиқаҳои варзишию бозиҳои миллӣ ва дигар бахшҳои ҷолиби идона дар тадбири ҷашнии сокинони деҳаи шағмони ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳияи Балҷувон фазои дӯстиву тантанаи меҳру садоқатро пойдор намуд. муҳаббату самимият ва эҳсоси хушнудӣ дар симои ҳар иштирокчӣ ҳувайдо буд, зеро ҳамагон бо қалбҳои поку ниятҳои созанда баҳри муборакбодии ҳамдигар ба ҷашнгоҳ омаданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва дигар меҳмонон мардуми деҳаи шағмонро дар ин тадбири идонаву шодиафзо ҳамроҳӣ намуданд. наврӯзи некпай ҷашни қадимтаринест ки мардум муддатҳо пеш фарорасиданашро интизор буданду бо иҷрои корҳои ободониву созандагӣ ва тозаву озодагии хонаву маҳалли зист ва иҷрои дигар амалҳои неку шоиста омодагӣ мегирифтанд. ҳоло низ ин оини нек дар байни мардум роиҷ аст. сокинон бо ҳамовозӣ ва иттиҳодиву сарҷамъӣ ва риояи ҳама оинҳои хоси наврӯз аз ин ҷашни милливу мардумӣ бо хушҳолӣ пазироӣ карданд. пешниҳоди барномаи ҷолиби фарҳангӣ бо тақдими суруду таронаҳои пурнишоти баҳорӣ ки аз ҷониби ҳунармандон иҷроиши сатҳи баланди он таъмин гардид, бори дигар ба хушҳолии мардум фараҳи бештар зам намуда ин ҷашни писандидаро дар ниҳоду афкори иштирокчиён боз ҳам гиромиву дилпазир ҷилвагар сохт. таҳияи чорабиниҳои идонаи наврӯзӣ дар ҳама деҳаву ҷамоатҳои ноҳияи Балҷувон ҳамоно идома доранд. сокинони деҳаи дурдасти Самар низ ба муносибати қудуми пурфайзи наврӯзи оламафрӯз ҷашн ороставу хурду бузург ба истиқболаш эҳсоси хурсандиву ифтихор доштанд. намои идонаи наврӯзгоҳ ибтидо аз симои ҳар иштирокчӣ то ба намоишгоҳи пешниҳодшудаву саҳнаи оростаи ҷашнӣ бозгӯкунандаи марому мақсадҳои дӯстонаи мардум, пойдории истиқлоли кишвар ва алоқамандии хос доштани наврӯз ба инсону табиат ва писандида гардидани ин ҷашни зебоиву нишоту хуррамӣ ба аҳли башар аст. деҳаи Самар ки дар фазои кӯҳистон мавқеъ дорад, сокинон фарорасии баҳору наврӯзро аз рангорангиҳои табиат бештар эҳсос менамоянд. сокинонаш меҳнатдӯсту ҳунарманд ҳастанд. маҳсули ҳунари хешро дар намоишгоҳ пешниҳод ва муаррифӣ намуданд. ҷавонону наврасон ба соҳаи варзиш низ майлу рағбати беандоза доранд. пайваста дар чунин иду ҷашнҳо мусобиқа ва бозиҳои гуногуни миллӣ ташкил карда бо ҳам қувваозмоӣ ва нерӯсанҷӣ мекунанд. бонувон ба омодасозии таомҳои миллӣ мепардозанд ки аз русуми деринаву хосаи наврӯз аст. ҳамасола омадани наврӯзро мардум бесаброна интизорӣ мекашанд. суруду таронахонии ҳунармандон ва ҳамовозии дигар иштирокдорон аз ҷанбаҳои муҳиму қисмати асосии ҷашни наврӯз маҳсуб меёбад. зеро оҳангҳои ҷаззобу таронаҳои дилнишин ки табли шодиву эҳсоси фараҳмандиро меафзояд, иртиботи ҳамдигариро наздиктар, муҳаббатро самимӣ ва дӯстиро қавитар месозад. бо чунин рӯҳияи болида ва дар сатҳи баланд таҷлили наврӯзи байналмилалӣ ҳунару истеъдод ва сиришти поки мардуми деҳаи Самари ҷамоати деҳоти сафобахшро бозгӯӣ мекунад.
бо фаро расидани фасли баҳор соли ҳаштум аст ки дар кишвар аз 1 март то 31 май иқдоми ҷумҳуриявии тоҷикона мепӯшем баргузор мегардад. дар доираи ин иқдом занону духтарон ҳамарӯза либоси миллӣ ба бар менамоянд. гузориш дар ин хусус. дар иқдоми ҷумҳуриявии тоҷикона мепӯшем ки дар боғи фарҳангии фароғатии кӯриши кабир баргузор гардид, занону духтарони вазоратҳои молияву маориф бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз фарҳангу тамаддуни оламшумури хеш либоси атласу адрас ва чакан ба бар намуда дар ин тадбир фаъолона иштирок варзиданд. иқдоми мазкур аз ҷониби кумитаи кор бо занон ва оила бо мақсади арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ, тарғиби либоси миллӣ ва муосиргардонии он гузаронда мешавад. тарғиби либоси миллӣ арҷ гузоштан ба мероси ниёгон дар самти риояи фарҳанги либоспӯшӣ ва дурӣ ҷустан аз фарҳанги бегона аз ҳадафҳои асосии ин ҳамоиш буд. зеро либоси миллӣ ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб шуда бозгӯи завқи баланди зебоипарастии мардуми тоҷик аст. мо занон ва бонувони тоҷик ва ҷавонони даврони истиқлол соҳиби истиқлолӣ на ин ки бояд бо либоси атласу чакан ва инчунин бояд бо иффати хеш, бо забондонии хеш, бо урфу одатҳои ҳамидаи инсонии хеш ҳамеша поздори миллату муҳим бошем ва ҳамеша дар ҷодаи таърих ҳамчун занони бароманди тоҷик нақш гузорем. мақсад аз баргузор намудани ин иқдом арҷ гузоштан ба фарҳанг ва либоси миллӣ, тарбия намудани ҳисси зебоипарастӣ дар ниҳоди ҷавондухтарон, баланд бардоштани шавқу ҳаваси онҳо ба либоси миллӣ, ҳамчунин пешгирӣ намудани гаравидан аз фарҳанги бегона мебошад. либоси миллӣ таҷассумгари рӯҳияи равон ва фарҳанги пурғановати ҳар миллат, хусусан тоҷикон мебошад. аз ин рӯ духтарону занони тоҷикро мебояд ба либоси миллӣ арҷ гузоранд, зеро либоси миллӣ ҷузъи аз фарҳанги миллӣ аст. маврид ба зикр аст ки иқдоми мазкур тибқи дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ, анъанаҳои неки аҷдодӣ, махсусан либоси миллӣ, атласу адрас, чакан, баланд бардоштани фарҳанги либоспӯшӣ, тарғибу ташвиқи либоси миллӣ ва аз байн бурдани тамоюли бегонапарастӣ амалӣ мегардад. баландбардоштани сатҳи касбияти хизматчиёни низомӣ, донишу таҷрибаи ҳаяти шахсӣ, омодабошии доимии ҷангӣ ва сатҳи баланди таъминоту хизматрасонӣ дар ҳамаи самтҳои фаъолияти Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон хуб ба назар мерасад. бо мақсади боз ҳам тақвият додани донишу таҷрибаи ҳаяти шахсӣ, беҳтар гардонидани фаъолияти хизматчиёни низомӣ, иҷрои босифати даъвати баҳории шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ дар қувваҳои ҳарбӣ ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҷамъомад баргузор гардид. дар маҷлиси мушовараи Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти вазорат дар 3 моҳаи аввали соли равон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта, барои фаъолияти минбаъда вазифаҳо муайян карда шуд. ин ҷаласа дар толори маҷлисии қувваҳои ҳарбӣ ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо иштироки вазири мудофиа, муовинони вазир, фармондеҳони навҳои қушон, комиссарони ҳарбии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, масъулини қисму воҳидҳои ҳарбӣ ва дигар сохторҳои зертобаи ин ниҳоди қудратӣ доир шуд. дар ҷаласа пеш аз ҳама иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таҳкиму тақвият бахшидани иқтидори мудофиавии мамлакат, ҳифзи амнияту суботи кишвар, омода намудани мутахассисони баландихтисоси низомӣ, баланд бардоштани малакаи касбии онҳо ва дигар масъалаҳои марбут ба соҳа мавриди баррасӣ қарор гирифт. муовини аввали вазири мудофиа, сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи кишвар доир ба вазъи имрӯзаи минтақа ва ҷаҳон тақвият додани омодабошии ҷангӣ, санҷиши дурусти мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ, зиёд намудани машғулиятҳои таълимӣ, пуррагардонии қисму воҳидҳои низомӣ, баргузории машқҳои муштарак ва дигар масъалаҳои муҳимӣ вобаста ба баланд бардоштани иқтидори мудофиавии давлат изҳори андеша намуд. ضمن بررسی مسئله‌ها تاکید رفت که وضع امروزه جامعه جهانی از خدمتچیان نظامی طلب می‌نماید که بهر باز هم بلند برداشتن ملکه کسبی، استفاده درست تکنیک و تجهیزات نظامی و صیقل دادن دانش و تجربه خویش از هر وقت دیگر بیشتر مسئولیت احساس نمایند.
дар рафти ҷамъомад ба масоили таъмини ақибгоҳии ҷузъу том сатҳу сифати хизматрасонӣ дар ин самт истифодаи самараноки заминҳои хоҷагии ёрирасон ва дигар масъалаҳои марбут ба фаъолияти ақибгоҳӣ таваҷҷӯҳи махсус равона гардид. айни замон қисму воҳидҳои низомии вазорати мудофиа бо аслиҳа ва техникаҳои ҳозиразамони низомӣ муҷаҳҳаз буда барои ҳифзу ҳимояи марзу буми давлат ва таъмини оромиву субот дар ҳолати омодабоши доимӣ қарор доранд. дар қисмати охири ҷаласа ба ҳозирии намунаи тасдиқшудаи сару либоси ҳамарӯзаи кормандони вазорати мудофиа муаррифӣ гардид. дар шаҳри гулистони вилояти суғд машварати нуҳуми минтақавии роҳбарони ниҳодҳои сарҳадии давлатҳо иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар чорабинии роҳбарону ҳайатҳои расмии ниҳодҳои марзбонии ҷумҳурии Тоҷикистон, Беларус, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Русия ва як қатор ташкилоту созмонҳои минтақавӣ иштирок намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. машварати нуҳуми минтақавии роҳбарони ниҳодҳои марзбонии давлатҳо иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Гулистон баргузор гардид. ҳамоишро муовини якуми раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ намуд. роҳбари хадамоти сарҳадии хадамоти федералии амнияти Федератсияи Русия раисикунандаи чорабинӣ интихоб гардид. дар машварат иштирокдорон тадбирҳои андешидашавандаи ниҳодҳои марзбонии давлатҳо, иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақилро ҷиҳати муқовимат ба таҳдидҳои амнияти сарҳадӣ дар марзҳои берунии давлатҳои минтақаи Осиёи марказӣ баррасӣ намуданд. дар ин замина аҳамияти барномаи ҳамкории давлатҳо, иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил барои таҳкими амнияти сарҳадӣ дар сарҳадҳои берунӣ барои солҳои 2026-2030 ҳамчун механизми амалии татбиқи сиёсати ҳамоҳангшудаи сарҳадӣ таъкид гардид. ҳамзамон ба фаъолсозии иштироки мақомоти марзбонӣ дар татбиқи барномаи байнидавлатии чораҳои муштараки мубориза бо ҷинояткорӣ барои солҳои 2024-2028 ва барномаи ҳамкории давлатҳо иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил дар самти муқовимат ба терроризм ва ифротгароӣ барои солҳои 2026-2028 таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. иштирокчиёни машварат таҷрибаи мусбати ба рӯзномаи вохӯриҳои корӣ ворид намудани масъалаҳои мутахассисон, намояндагони мақомоти марзӣ аз рӯи самтҳои гуногуни фаъолият ва форумҳои байналмилалии илмиро ки ба мубодилаи таҷрибаи амалӣ оид ба муқовимати пешгирикунанда ба таҳдидҳо ва хатарҳои муосири амнияти марзӣ марбутанд, эътироф намуданд. аз рӯи натиҷаҳои машварат барои таъмини вазъи устувор дар сарҳадҳои берунии иттиҳод маҷмӯи тадбирҳои амалӣ таҳия гардид. пас аз иштирок дар машварати нуҳуми минтақавии роҳбарони ниҳодҳои сарҳадии давлатҳо, иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил, ҳайати меҳмонон дар шаҳри Гулистон бо намоишгоҳи молу маҳсулот, ҳунару ҳунармандӣ, таомҳои миллӣ ва анъанаҳои хоси мардуми кӯҳанбунёди тоҷик шинос шуданд. зимни муаррифии имконияту иқтидорҳои вилояти суғд таъкид гардид ки дар Тоҷикистон бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи эҳёи расму оинҳои неки гузаштагон, рушди ҳунармандӣ, истеҳсоли маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза ва густариши тамоми соҳаҳо таваҷҷӯҳи бештар равона шудааст. ҳамзамон иштирокдорони машварати нуҳуми минтақавии роҳбарони ниҳодҳои сарҳадии давлатҳо, иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил аз маҷмӯаи таърихию фарҳангии қалъаи Хуҷанд, ки гузаштаи бештар аз 3000 сола дорад, дидан намуда ибтикороти ҳукумати Тоҷикистонро дар самти эҳё ва ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ намунаи олӣ арзёбӣ карданд. абдуваҳоби абдусаттор, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, ахбор. имрӯз дар гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки зиёда 100 нафар сержантону сарбозон ки тибқи даъват муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро сарбаландона анҷом доданд, чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. маросими қабули савганди ҳарбӣ ва хайрбод бо парчами ҷангии қисми ҳарбӣ яке аз чорабиниҳои асосӣ дар хизмати ҳарбӣ буда, нишони садоқат ба ватан, ба миллату сарзамин ва ифтихору сарбаландӣ аз нерӯи ҷавонмардона, ҷасорат, доштани нангу номуси миллӣ мебошад.
ин гурӯҳи ҷавонони қавиирода сарбозону сержантони гвардияи миллӣ мебошанд ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро тибқи қонун анҷом дода ба эҳтиёти қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон рухсат мешаванд. акнун бо сари баланду ифтихори ватандорӣ, бо захираи донишҳои ҳарбӣ сиёсӣ, маҳорату малакаи ҷангӣ ки дар ин давраи ҳаёт дар мактаби ҷасорату мардонагӣ аз худ кардаанд, барои амалӣ намудани нақшаҳои оянда дар шоҳроҳи зиндагӣ устуворона қадам мегузоранд. ба ифтихори ин сержантону сарбозон дар қисми ҳарбӣ 051-055 гвардияи миллӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ҷавонони ғаюру далери ватанро ки аз қисмҳои ҳарбии гарнизони душанбе ҷамъ омада буданд, ҳайати фармондеҳии гвардияи миллӣ ба ин рӯзи фаромӯшнашавандаи хизмати ҳарбӣ табрик гуфта, таъкид карданд ки ҳамеша ба савганди худ содиқ ва минбаъд ҳам дар ҳама ҷо барои нигоҳ доштани обрӯву эҳтироми миллат, манфиатҳои давлат ва пешрафти тоҷикистони маҳбуб саҳмгузор бошанд. ба президент ба ватан содиқ мемонам. дар баробари билети ҳарбӣ як гурӯҳ сержантону сарбозон барои хизмати намунавӣ, нишондодҳои баланд дар тайёрии ҷангӣ, иштироки фаъолона дар чорабиниҳои муҳими сиёсии ҳарбӣ, фарҳангиву варзишӣ ва аз ҷониби командирони қисмҳои ҳарбӣ бо рутбаҳои навбатӣ, ифтихорнома, мактубҳои миннатдорӣ ба волидон сарфароз гардонида шуданд. дар ҷамъомад чанде аз беҳтарин сержантҳо аз қисмҳои ҳарбии гарнизони шаҳри душанбе дар ҳузури ҳайати фармондеҳӣ ва сарбозони навдаъватшуда сухан карда, аз лаҳзаҳои беҳтарин ва аҳамияти хизмати ҳарбӣ таъссироти худро баён карданд. маросими хайрбод қисмати фараҳбахшу хотирмони ҷамъомад гардид. сержантону сарбозон бо яке аз муқаддастарин нишонҳои хизмати ҳарбӣ, парчами ҷангӣ ки ҳамеша ҳамсафару фахри онҳо буд, хайрбод гуфтанд. ҷамъомади тантанавиро расми гузашти низомӣ анҷом бахшид ки хизматчиёни ҳарбӣ ба эҳтиёт рухсатшуда аз назди ҳайати фармондеҳӣ бо ифтихору сарбаландӣ қадам заданд. бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ дар шаҳри ваҳдат бо иштироки намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва доираи васеи сокинон чорабинии судманд баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 152 шаҳри ваҳдат бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон бо фаъолону сокинон вохӯрии судманд таҳти унвони роҳҳои пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва масъалаҳои доғи ҷомеа доир гардид. дар тадбири роҳандозӣ гардида намояндагӣ аз кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ, кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳадаф аз баргузории чорабинӣ баланд бардоштани маърифати сиёсиву ҳуқуқии ҷавонон, таҳкими ҳисси худшиносии миллӣ, пешгирии гаравиши онҳо ба гурӯҳҳои ифротӣ ва баррасии роҳҳои ҳалли масъалаҳои доғи ҷомеа арзёбӣ карда шуд. ҳамчунин дар чорабинӣ ба масъалаҳои муҳими арзишҳои миллӣ ва нақши ваҳдати миллӣ дар таҳкими сулҳу суботи ҷомеа таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, таъкид гардид ки тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ омили асосии пешгирии ҳар гуна зуҳуроти номатлуб арзёбӣ мегардад. ба андешаи масъулон тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ ва ҳамкории зич бо оила ва муассисаҳои таълимӣ метавонад сатҳи чунин хатарҳоро ба таври назаррас коҳиш диҳад.
дар идома перомони таъсири фарҳангҳои бегона ва паёмадҳои он ибрози андеша намуда ёдовар шуданд ки баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва шинохти дурусти арзишҳои миллӣ метавонад ҷавононро аз таъсири идеологияҳои бегона ҳифз намояд. бо итминон гуфта метавонем ки баргузории ҳамоиши мазкур дар таҳкими худшиносии миллӣ боло бурдани маърифати сиёсиву ҳуқуқии насли наврас ва ҷавонон ва пешгирии равандҳои номатлуб дар ҷомеа нақши муассир мегузорад. ضمن برگزاری جلسه شورای هماهنگسازی مقامات حفظ حقوق در شهر و ناحیه‌های کشور نتیجه سنجش حالت پیشگیری و اشکار کردن قانون ویرانکنی‌ها در سمت زمین، تجربه تفتیشاتی و سودی جنایت‌ها مربوط به خرید و فروش زمین، خودسرانه اشغال نمودن زمین و ساختمان در آن و دیگر مسائل فراگیر حیات جامعه مورد محاکمه قرار گرفتند. توجه نمایید. در ناحیه واسع شورای هماهنگسازی مقامات حفظ حقوق برگزار گردید که در آن اعضایان شورا نمایندگی مقامات اجرایی حکومت دولتی، مسئولان شعبه و بخش‌ها، راهبران جامعه شهرک و دهات، مؤسسه‌های تعلیمی و طبی، امام خطیبان، زنان و بانوان و فعالان ناحیه اشتراک نمودند. در کار شورا حالت‌های صادرشوی جنایت و کردارهای حقوق ویرانکنی مأموری دارای خصوصیت اکستریمیستی و تروریستی، استعمال واسطه‌های نشعه‌دار، ماده‌های سخت تاثیر، زهرناک، پسیخوتراپی، اینچنین حالت رعایت و اجرای قانونگذاری سوهای معارف و مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک در دوام سال‌های 2024-2025 و 3 ماه اول سال 2026 مورد تحلیل و بررسی قرار گرفت. ضمناً پیشگیری عمل‌های نامطلوب، بیگانه پرستی، جنایتکاری، پاشخوری عائله‌های جوان و دیگر مسائل‌های مورد نظر از هدف‌های مهم و سری‌وقته معنیداد کرده شد. در ارتباط با عامل‌های پیوستن جوانان گمراه به گروه‌های افراطی و تندرو ابراز گردید که شامل شوی برخی از جوانان از معرفت پست و سویه نامکمل دانش دینی و دنیوی آنها سرچشمه می‌گیرد. از این رو پرزور نمودن کارهای تشویقاتی و ترغیباتی میان جوانان و نورسان، جلب آنها به مطالعه کتاب، آزمون و محفل و مسابقه‌ها از وظیفه‌های مسئولان و نهادهای دخلدار دانسته شد. پس از تحلیل و بررسی مسائل مبرم با قرار شورا جهت تامین رعایت قطعی قانونگذاری ساحه‌های گوناگون، سری وقت پیشگیری و آشکار و برطرف نمودن قانون ویرانکنی‌ها در نزد مسئولان وظیفه‌های مشخص گذاشته شد. در شهر پنجکن جلسه شورای هماهنگسازی مقامات حفظ حقوق برگزار گردید که در آن مسائل مبارزه با گردش غیرقانونی مواد مخدر و پیشگیری نشه‌مندی بررسی شدند. در مرکز توجه همزمان مسائل استفاده ماده‌های سینتتیکی از جمله نوع‌های خطرناک متامفتامین، ماده‌های پسیخوتراپی و سخت تاثیر، اینچنین پنهشوی بیماری‌های سیرویتی قرار داشت. اشتراکداران وضع سال‌های 2024-2025 را مورد تحلیل قرار داده روند اجرای استراتژی ملی اوید به نظارت مواد نشه‌آور در جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2021-2030 را بررسی کردند. گفته شد که گردش غیرقانونی مواد مخدر و پنهشوی نشه‌مندی از جمله مشکلات جدی اجتماعی باقی مانده، تاثیر منفی آن به سلامتی اهالی مخصوصاً جوانان نگران کننده ارزیابی می‌شود. مخصوصاً افزایش استفاده ماده‌های سینتتیکی با تاثیر سخت و زود خراب کننده باعث نگرانی بیشتر گردیده است. این گونه موادها می‌توانند به سلامتی انسان ضرر جدی رسانده، عاقبت‌های وزنی به بار آورند. در جلسه نمایندگان ساحه‌های گوناگون از معارف و تندرستی تا مقامات حفظ حقوق اشتراک نموده هر یکی از دیدگاه خود به مسئله بها دادند. ابراز گردید که مبارزه با نشه‌مندی تنها وظیفه یک نهاد نیست، بلکه تلاش مشترک تمام جامعه را طلب می‌کند. نقش عائله، مؤسسه‌های تعلیمی و محیط اجتماعی در پیشگیری این پدیده خیلی مهم دانسته شد. تاکید گردید که کارهای فهماندهی در بین جوانان باید باز هم تقویت یابند. بلند برداشتن معرفت حقوقی و ترغیب طرز حیات سالم میتواند راه مؤثری کاهش دادن خوف‌ها گردد. همچنین مسئله پیشگیری بیماری‌های سیرویتی که با نشه‌مندی علاقه‌مندند در مرکز توجه قرار داشت. ضرورت گسترش چاره‌های پروفیلاکتیکی و استفاده اصول‌های معاصر کار با گروه‌های آسیب‌پذیر تاکید کرده شد. همزمان بیان گردید که جامعه سالم اساس پیشرفت دولت بوده، حفظ آن وظیفه هر یک شهروند است. در فرجام اشتراکداران اظهار نظر کردند که تنها با همبستگی، مسئولیت بلند و مناسبت جدی میتوان پنهشوی این وبای عصر را محدود نمود. دلیر بازار، زرهون نعمت‌الله، شهر پنجکن، اخبار.
имрӯзҳо хоҷагидорону кишоварзон ва сокинони шаҳри Истарафшан ба бунёди боғҳои нав таваҷҷӯҳи хуса зоҳир менамоянд. Аз ҷумла дар ҳудуди обандбори Заринруд ва канори шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Истарафшан-Хуҷанд-Чаноқ беш аз 3000 беғ ниҳолони мевадиҳандаи себ шинонида шуд. Дар ин тадбир беш аз 300 нафар кормандони ташкилоту идораҳо ва сокинон иштироки фаъолона намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. бунёдкориву созандагӣ инчунин кабудизоркунӣ ва бунёди боғҳои нав дар ноҳияи Деваштеж ба ҳукми анъана даромада ба як раванди устувори ҷамъиятӣ табдил ёфтааст. Ин иқдомҳои наҷиб боиси таҳкими ҳамбастагӣ гардида, сокинони 8 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияро ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ободонӣ ва рушди минбаъдаи маҳал муттаҳид намудааст. хосатан имрӯзҳо аҳолии заҳматпеша ва созандаи ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштеж дар заминаи роҳнамоӣ ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ба бунёди боғҳои нав оғоз намуданд. Ин иқдоми нек ва созанда дар заминҳои солиёни зиёд бекорхобидаву талу теппазор амалӣ гардида, сокинони деҳот ниҳолони мевадиҳандаи себу шафтолуро мутобиқ ба қоидаҳои агротехникӣ шинониданд. қайд карда шуд ки бо татбиқи чунин раванд аз як ҷониб васеъ гардидани майдонҳои боғҳои дорои ниҳолони мевадиҳандаи содиротӣ таъмин гардида, кишти дигар зироатҳои аввалин дараҷа дар заминҳои обӣ ба роҳ монда мешавад. илова бар ин аз ҷониби дигар ба василаи ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани талу теппаҳо ва заминҳои солҳои зиёд бекорхобидаву партов ҷараёни истифодаи самараноки заминро тезонида ба афзоиши истеҳсоли меваҳои гуногунӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза мусоидат менамояд. зиёда аз 4 гектар замина ба боғҳои интенсивию боғҳои ҳусни Юсуф залатои коре бо таври қатрагӣ боғ карда истодем. ҳамзамон дар заминаи дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат ва дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштеж, соҳибкори ватанӣ Фирӯз Абдунабизода дар ҳудуди деҳаи лолазори ҷамоати деҳоти Яхтан дар масоҳати 5 гектар боғи нави ниҳолони писта ва бодомро бунёд намуда истодааст. тибқи иттилоъ дар ин мавзеъ наздики 6000 беғ ниҳолони писта ва бодоми нави гуара шинонида шуда, татбиқи ин лоиҳа имкон медиҳад ки чандин сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши муносиб таъмин гарданд. минтақаро ба назар гирифта ҳамин намуди дарахтони мевадиҳандаро ба назар гирифтем. бодом, писта ин дарахтҳое ҳастаст ки ба беобӣ пуртоқатарак аст, ба ҳарорати баланд пуртоқат аст. барои хотир дар инҷа қариб 7000 гектар замин аст. агар мо натиҷаи беҳтарина ба даст биёрем, имконият дорем ки масоҳати боғро боз зиёд кунем. ҳамзамон дар ин рӯз масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштеж бо лоиҳаи нави корхонаи коркарди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди витаминҳои Тоҷикистон шинос шуданд. масоҳати корхонаи бунёдшаванда ки истеҳсолаш ба коркарди меваҳои шаҳрбори маҳаллӣ нигаронида шудааст, 1.5 гектар буда иқтидори истеҳсоли моҳонааш 3000 тонна меваҷотро дар бар мегирад. гуфта шуд ки бо бунёд гардидани корхонаи мазкур беш аз 70 сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин хоҳанд шуд. иқдомҳои созандаи сокинон ва соҳибкорони ноҳияи Деваштеж бахшида ба эълон гардидани соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ равона гардида, ҳамчун тӯҳфаи арзишманд ба истиқболи ҷашни бузурги миллат 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ мегарданд. ҷиҳати риояи дурусти истифодабарии нерӯи барқ, таъмини бехатарии техникӣ, пешгирии қоидавайронкуниҳо ва мусоидат дар таъмини аҳолӣ бо барқи доимӣ, кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар мунтазам чорабиниҳои маърифатӣ ва тадбирҳои санҷишиву назоратиро баргузор мекунанд. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. дар шаҳри Бӯстон имрӯзҳо аз тарафи мутахассисони соҳа ивази ҳисобкунакҳои индуксионӣ ба ҳисобкунакҳои электронӣ баҳри гузариш ба низоми билингӣ идома дорад ки тадбири мазкур бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади коҳиши талафоти нерӯи барқ, ҷамъоварии саривақтии маблағи истифодаи нерӯ роҳандозӣ шудааст. мувофиқ ба тартиби корӣ бекоркунии ҳисобкунаки барқӣ муштарӣ ва насби ҳисобкунаки электронӣ ба қайдгирӣ ва тамғагузорӣ намудан, кормандони масъули шабакаҳои фурӯши барқи шаҳри Бӯстон ба таври камисавӣ санад тартиб дода, баъди пурра анҷом ёфтани ҳисоббаробаркунӣ, муштарӣ ба рӯйхати билингӣ ворид менамоянд. баҳри дар сатҳи баланд сурат гирифтани тадбири мазкур, кормандони масъули раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҳамарӯза рафти корро назорат карда ва кормандони шабакаҳои барқ ва татбиқгарони лоиҳа тавсияҳо дода, ҳамзамон байни аҳолии шаҳри Бӯстон доир ба манфиати гузариш ба низоми билингӣ, сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ, мунтазам корҳои фаҳмондадиҳӣ доир менамоянд.
برای درستی نصب صابخانه‌های برقی به طلبات جوابگو بودن پایه‌های نصب شده ایستاده صابخانه‌های برقی از طرف ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند کارهای فهماندهی عایدی نصب و عوض نمودن پایه‌های فرسوده شده استفاده درستی تجهیزات‌های برقی دستورهای مشخص داده شده ایستاده است. در شهر بوستان 14,000 مشتریان به قید گرفته شدند که تا امروز 1000 مشتری به نظام بیلینگی پیوست شده است. حالا لایحه گزارش به نظام بیلینگی در شهر بوستان فقط عوض حسابخانه‌ها صورت می‌گیرد. با تاکید مسئولین شبکه‌های برقی شهر بوستان و پیشنهاد متخصصان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند در حدود شهر بوستان 200 ستونپایه‌های چوبی انتقال برق که سالهای دراز در استفاده ضرورت به نو کردن دارند. تا امروز 25 ستونپایه‌ها نو شدند و نارسایی چنین ستونپایه‌ها همچون مشکلات اساسی محسوب می‌یابد. حالا در شهر بوستان ما زیاده از 25 عدد ستونپایه‌ها که از جانب برخی از شهروندان احاطه کرده شدگی بودند و بیرون برآورده میشد. ستونپایه‌هایی که هست تماما کارناشایان و فرسوده زیاده از 200 عدد ستونپایه در شهر بوستان به نقشه گرفته شده است. حالا 30 عدد علاقه عوض کرده شد. کارو در این سمت ادامه دارد. تا اول سال 2027 در شهر بوستان باید 13000 مشتری باقی مانده به نظام بیلینگی پیوست گردند. طوری متخصصان ابراز می‌دارند با پوره گذشتن به نظام بیلینگی تلفات نیروی برق در شهر بوستان از 14% به 6-7% برابر می‌گردد که از این جهت صرف استفاده نیروی برق به اقتصادیات مملکت اهمیت مهم دارد. کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سوخت منتظم در کارخانه و تشکیلات و مؤسسه و خواجگی‌ها جهت بلندبرداری مسئولیت شهروندی و مدنیت استفاده نیروی برق کارهای فهماندهی میبرند. از جمله با مقصد تامین استفاده ثمرناک نیروی برق، پرداخت سریع مبلغ آن و پیشگیری حالت‌های قاعده ویرانکنی، کارمندان اگنتی در اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری شهر اسفره کارهای فهماندهی انجام دادند. ضمن واخوری با کارمندان اداره و مسئولین ساحه تاکید گردید که استفاده عاقلانه نیروی برق، رعایت قاعده‌های تکنیکی استفاده و صرفه‌کارانه مناسبت نمودن به ذخیره‌های انرژتیکی طلبات زمان بوده در شرایط امروزه اهمیت خاصه کسب می‌کند. مسئولین اگنتی به حاضرین اید به ترتیب درست استفاده تجهیزات برقی، راه‌های پیشگیری تلفات برق، اینچنین ضرورت پرداخت سریع مبلغ آن معلومات مفصل پیشنهاد نمودند. قید شد که اجرای عهده‌داری‌های شرطنامه‌ای و رعایت طلبات قانونگذاری کفیل فعالیت منظم ساحه و تأمین دائمی نیروی برق میباشد. در اساس نظامنامه اگنتی نظارت دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان متخصصان ریاست اگنتی نظارت انرژتیکی در منطقه سوخت برای معاین نمودن حالت‌های تکنیکی دستگاه‌های آبکشی و رعایت بی‌خطری و این چنین صرفه عاقلانه قوه برق معاینه تکنیکی گذرانیدند. یک قطار کمبودی‌ها آشکار نموده دستور و پیشنهادها دادند. از طرف اداره بهداشت زمین و آبیاری شهر اسفره این کمبودی‌ها را برطرف نمودیم. مورد به ذکر است که در اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری شهر اسفره 11 پایگاه‌های آبکشی موجود میباشند که از فعالیت منظم آنها ثمره کاری کشاورزان وابستگی کلان دارد. امروزها در همه پایگاه‌های آبکشی تعمیر و آماده‌سازی محرک‌ها با مرام ادامه دارد. همزمان توجه کارمندان ساحه آب به پیشگیری حالت‌های استفاده غیرقانونی نیروی برق، خودسرانه پیوست‌شوی و دیگر قاعده ویرانکنی‌ها جلب گردیده تاکید شد که چنین عملها باعث جوابگری می‌گردند. مسئولین اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری آمادگی خود را جهت همکاری زیج با ساختارهای داخلدار و رعایت پررای قاعده‌های استفاده نیروی برق ابراز داشته چنین ملاقات‌ها را مهم و سریع وقتی ارزیابی نمودند. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره، اخبار.
ба муносибати таҷлили шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба монанди ҳамаи минтақаҳо дар шаҳри Душанбе ҳам бунёдкориҳо бо суръату сифати баланд идома доранд. зимнан масъалаи устувории бинову иншоот таҳти таваҷҷуҳи масъулони соҳа қарор дошта, дар ин замина озмоишгоҳи санҷиши мехсутунҳо дар назди Кумитаи меъморӣ ва сохтмон амал мекунад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. бунёди иншооти баландошёна дар хокҳои фурӯнишин бо истифодаи мехсутунҳо роҳандозӣ мешавад. санҷиши тобоварии мехсутунҳо бошад ҳамчун меъёри сохтмони шаҳрсозӣ амри зарурӣ дониста мешавад. ин дафъа таҷҳизоти озмоишгоҳи санҷиши мехсутуну асосҳои бино ва иншооти корхонаи воҳиди давлатии ташхисгари раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳалли бунёди сохтмони биноҳои истиқоматӣ бо ҷойгиронии марказҳои савдою хизматрасонӣ ва таваққуфгоҳ дар кӯчаи Ҳусейнзодаи ноҳияи Шоҳмансур гузошта шуд. барои бехатарӣ ва устуворнокии бино ки дар хокҳои фурӯнишин бунёд мегарданд, мехсутунҳо дар лоиҳа ба нақша гирифта мешавад. мехсутунҳо аз ҷониби мутахассисони озмоишгоҳ тафтиш карда бо натиҷаи онҳо аз таҷҳизотҳои муосир пешниҳод карда мешавад. иншооти мазкур иборат аз 3 блок мебошад: 16 ошона, 20 ва 24 ошона. мехсутунҳои дарозии онҳо аз 12 метр то 13 метр мебошад. тибқи лоиҳа борбардории мехсутунҳо 500 тонн мебошад. тибқи меъёрҳо ва шартномаи мазкури байни тарафӣ дар иншооти мазкур мехсутунҳое ки қутрашон ба 1 метр баробар мебошад, он санҷида мешавад. давоми 3 соли охир санҷиши мехсутунҳои иншооти дар хокҳои фурӯнишин бунёдшаванда дар аксарият биноҳои баландошонаи сохташавандаи шаҳри Душанбе васеъ ба роҳ монда шудааст. фаъолияти озмоишгоҳи санҷиши мехсутуну асосҳои бино ва иншооти корхонаи воҳиди давлатии ташхисгар бошад дар бахши меъмориву шаҳрсозӣ дастоварди муҳим арзёбӣ мегардад. таъсиси ин ниҳод дар тобеияти Кумитаи меъморӣ ва сохтмон бо мақсади баҳодиҳии риояи меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ, регламентҳои техникии сифати корҳои сохтмонӣ, мавод ва маснуоти сохтмонӣ, инчунин дигар санадҳои қонунгузории шаҳрсозӣ дар бино ва иншооти сохташаванда бо мақсади таъмини тобоварии биную иншоот рӯи даст гирифта шудааст. дар тавозуни муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Рошқала 121 километр роҳи ҷумҳуриявӣ мавҷуд аст. барои дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани он аз ҷониби муассиса шуро аз оғози моҳи апрел корҳои таъмирӣ оғоз гардид. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи Роштқала аз баракати 35 соли босуботи кишвар дар иқтисодиёту иҷтимоиёти ноҳия пешравиҳои куллӣ ба амал омаданд. бо таваҷҷуҳи ҳукумати кишвар тадриҷан имконият ба талаботи мутобиқ ва ронандагону мусофирон аз шароити беҳтар барои ҳаракат баҳраванд мешаванд. барои ҳаракати бемайлони нақлиёти боркашу мусофирбар заҳмати роҳсозони муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия беандоза буда шуруъ аз оғози моҳи апрел корҳои таъмирӣ оғоз гардиданд. имрӯзҳо роҳсозони ноҳия дар пешбурди корҳои таъмирӣ саҳмгузор буда дар минтақаи рақами 2 роҳсозон саргарми кор мебошанд. барои пешбурди босифати корҳо техникаи роҳнигаҳдорӣ истифода шуда тахту ҳамвор карда мешавад. мо дар мавзеи дум қарор дорем. аз мавзеи дум аз қишлоқи барҷангал сар мекунем то қишлоқи сурҷ мерасем. таъминот ҳам аз сӯзишворӣ вақт ба вақт таъмин мекунанд. техникаҳо дар ҳолати хуб кор кардаистанд. сарбории бештар дар масири ноҳия ба қисмати 42 километраи роҳи хоруғ маркази ноҳияи Роштқала рост меояд. имрӯзҳо баҳри ба ҳолати хуби техникӣ даровардани масир аз ҷониби роҳсозон кӯшишҳо ба харҷ дода мешаванд. таъминоти саривақтӣ бо техникаи роҳнигоҳдорӣ имкон мебахшад то сифати роҳ беҳтар гардонда шуда ҳаракати бехатар таъмин гардад. корҳои сохтмонӣ дар роҳи канорагузари ноҳияи Рашт бо тарҳи муосир ва талаботи меъёрҳои роҳсозӣ амалӣ шуда истодааст. ҳоло дар соҳили дарёи Сурхоб корҳои бунёдӣ бо ҷалби даҳҳо техникаи соҳавӣ вусъат дода мешавад. гузориш дар ин хусус.
сохтмони роҳи канорагузар ба масофаи қариб 3 километр бо мақсади ҳаракати мутадили нақлиёт ва бехатарӣ дар шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии нуробод раштт тоҷикобод лашт ки он тавассути маркази шаҳраки ғарб мегузарад бунёд шуда истодааст. фармоишгари бунёди роҳи канорагузар дирексияи иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор рафта корҳои сохтмониро коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди саховат 2005 ва умеди 1 иҷро карда истоданд то иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқи минтақаи кӯҳистон дар муҳлати пешбинишуда ва сифати баланд анҷом дода шавад. дар фасли зимистон маҷрои дарёи Сурхоб аз меъёри муқаррарӣ хеле ҳам кам гардида барои иҷрои корҳои сохтмонӣ шароити мусоид муҳайё мегардад то корҳои тахту ҳамворкунӣ ва назби плитаҳои соҳили дарёро бо сифати баланд анҷом диҳанд. дар сурати пурра амалӣ шудани ин тарҳи созанда барои мардуми маҳал манфиати зиёди иҷтимоию иқтисодӣ меорад, зеро дар шароити камзаминии шаҳраки ғарб бо азхудкунии 30 гектар замини бекорхобидаи соҳили дарёи Сурхоб барои бунёди манзили истиқоматӣ ва ташкили коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ заминаи воқеӣ пайдо мешавад то шароити аҳолии маҳал боз ҳам беҳтару хубтар гардад. ин аст ки бо мақсади татбиқи лоиҳа пудратчиён бо ҷалби 18 адад техникаҳои гуногун тамға ва 38 нафар коргар дар соҳили дарёи Сурхоб корҳои сохтмонӣ тахту ҳамворкунӣ ва мустаҳкамкунии курсиҳои деворҳои муҳофизавӣ ва васлу назби плитаҳои бетонӣ бо сифати баланд ва ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ анҷом дода истоданд. сохтмони роҳи канорагузар аз қисмати даромадгоҳи шаҳраки ғарб оғоз мегардад ва баъдан қатқати дарёи Сурхоб то баромадгоҳи он дар асоси лоиҳаи пешбинишуда ва талаботи бехатарии иншоот бунёд шуда истодааст, зеро ин қисмати роҳ пайвандгари шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ ба шумор рафта тавассути он нақлиёти боркашон молу маҳсулоти хоҷагии халқро ба ноҳияҳои минтақа ва кишварҳои ҳамсоя оварда мерасонад. давоми чанд рӯз аст ки сокинони шаҳру ноҳияҳои кишвар ба хизматрасониҳои бо сифати тиббӣ ба таври ройгон дастрасӣ доранд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигаронамон. рӯзи умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар беморхонаи марказии ноҳияи 5 бо ташкилу ба роҳ мондани аксияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони ҳафтаи саломатӣ ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон таҷлил карда шуд. табибони соҳибтаҷрибаи самтҳои гуногун аз ҷумла табибони шуъбаи ҷарроҳӣ, амрози даруна, осебшиносон, мутахассисони шуъбаи кӯдаконаву калонсолон ва дигар табибон дар ин чорабинӣ ҷалб гардида ба таври ройгон ба беморон хизмати босифати тиббӣ расониданд. баргузории чунин чорабинии муҳим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалби ҳарчи бештари табибон ба ҳифзи солимии шаҳрвандон арзёбӣ мегардад. имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар соҳаи мазкур рушд ёфта дар марказ ва дурдастарин минтақаи Тоҷикистон иншооти наву замонавӣ муҷаҳҳаз бо ҳама шароити муосири ташхису табобат бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд ки беморон дар шароити хуб ба табобат фаро гирифта мешаванд. дар ноҳияи 5 низ давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар бунгоҳҳои тиббиву марказҳои саломатӣ сохта шуда ба истифодаи умум дода шудааст ки ҳамарӯза табибон ва ҳамшираҳои шафқат ба аҳолӣ хизмати тиббӣ мерасонанд. тибқи иттилоъ дар доираи баргузории аксияи имрӯза табибони ҳозиқ бо дасту дили пок ба зиёда аз 200 нафар сокинони дорои бемориҳои гуногун ба таври ройгон хизматрасонӣ намуданд. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии тандурустӣ дар беморхонаи клиникавии вилояти суғд, маркази саратоншиносӣ, беморхонаи шаҳрии рақами 1, маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилоят ва дар ҳамаи дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ муоина, ташхис ва маслиҳату машварати тиббӣ оид ба пешгирии бемориҳо доир карда шуд ва ин тадбири муҳим баҳри сиҳати омма, тарғиби тарзи ҳаёти солим роҳандозӣ гардидааст. аз ҷониби табибони чашм, гӯшу гулӯ, амрози дарунӣ, дандонпизишкӣ, бемориҳои фишорбаландӣ, диабети қанд, бемориҳои қалб, духтурони саратоншинос, асабшинос, сокинон, калонсолон, кӯдаконро тариқи таҷҳизоти тиббӣ аз ташхиси тиббии ройгон гузаронида ба беморон тавсияҳо доданд. имрӯз мардуми вилоят хеле фаъол иштирок карданд, аз муоина ва ташхис гузаштанд ва ин ҳама чорабиниҳо ба он бахшида шудааст ки барои пешгирии бемориҳо.
таъкид бояд намуд ки дар замини дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мусоидати вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд барои қабул муоина расонидани ёрии тиббӣ бистараи беморон бо бунёди биноҳои нав муҷаҳҳазнамоӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шуда ин имкониятҳо маҳз ба хотири солимии аҳолӣ пешбинӣ шудааст. дар маркази саратоншиносии вилоят ҳамаи мудирони шӯъбаҳо мутахассисони пешрафтаи соҳа сафарбар карда шуданд. ҳамаи намуд таҳлилҳо, тадқиқи ултрасадогӣ, ташхиси рентгенӣ ва он лавозимотҳое ки барои беморҳо барои ташхис гузоштан барои табобат лозим аст, ҳамаи он ба тариқи ройгон ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон имрӯз дар беморхонаи клиникавии шаҳрии рақами 1 дигар муассисаҳои табобатӣ низ духтурон дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии тандурустӣ сокинонро аз муоина ва ташхиси тиббӣ гузаронида маслиҳату машварат ҷиҳати пешгирии бемориҳо пешниҳод доштанд. дар рафти ҷамъомад аз ҷониби табибон, кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ба аҳолӣ доир ба роҳҳои пайдо шудани бемориҳо, пешгирии он ва дигар масъалаҳои вобаста ба сиҳатии инсон фаҳмонида шуд. ба муносибати рӯзи умумии ҷаҳонии тандурустӣ ки ҳамасола ҳамчун рамзи ғамхорӣ ва саломатии инсон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар саросари ҷаҳон таҷлил мегардад, дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара таҳти унвони якҷоя ба сӯи саломатӣ, якҷоя ба сӯи илм ҳамоиши солимгардонӣ доир гардид. дар раванди чорабинӣ табибон оид ба пешгирии бемориҳо, баландбардоштани маърифати тиббӣ ва риояи тарзи ҳаёти солим ба ҳозирин маълумоти муфид пешниҳод намуданд. ҳамзамон сокинон имкон доштанд аз тамоми намуди хизматрасонии муассисаҳои тиббӣ аз ҷумла ташхиси лабораторӣ, сабти барқии дил, ултрасадо ва ташхиси рентгенӣ ройгон истифода бурда аз саломатии худ огоҳ шаванд. инчунин дар филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфара бо иштироки устодону донишҷӯён ҳамоиши илмӣ амалӣ баргузор гардида масъалаҳои мубрами соҳаи тандурустӣ аз ҷумла тарғиби тарзи ҳаёти солим ва нақши ҷавонон дар ҳифзи саломатии ҷомеа мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. чунин иқдомҳо заминаи мусоид фароҳам оварда ба боло бурдани маърифати тиббии аҳолӣ ва таҳкими солимии ҷомеа мусоидат менамоянд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. таваҷҷӯҳ намоед. дар як корхонаи 3 соли коғаз дар штати Онтариои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сӯхтор сар зад. дар ин ҳодиса марди 29 сола ба қасдан оташ задани корхона гумонбар дониста шуда дастгир гашт. тибқи иттилои департаменти оташнишонии Онтарио, бригадаҳои оташнишонӣ бинобар афзоиши бениҳоят бо суръати сӯхтор дар хомӯш намудани оташ бо мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шуданд. дар умум барои хомӯш намудани оташ 175 оташнишон фаъолият намуданд. сӯхтор ба фурӯпошии боми бино оварда расонд. дар маҳалли ҳодиса корҳои бартарафсозию наҷотдиҳӣ идома доранд. аз замони партоби мушаки Орион миссияи Артемис 2 ҳамаи озмоишҳо ва мушкилиҳои ҷиддиро паси сар кард. 6 рӯзи аввали миссия нишон дод ки капсулаи Орион бо одамони дар дохили он буда тавре ки пешбинӣ шуда буд кор мекунанд. кайҳонавардон акси пушти моҳро бо дастгоҳҳои махсус гирифта ба замин фиристоданд ки ин мақсади асосии миссияи мазкур ба ҳисоб меравад. наса арзиши илмии миссияро таъкид мекунад. дар давоми парвоз экипаж мушоҳидаҳои зиёдеро анҷом дод. дар вақти воқеӣ тақрибан 35 объекти геологӣ сабт карда шуданд ки метавонанд аз таркиби минералии сатҳи моҳ шаҳодат диҳанд. экипаж инчунин аз фазои чуқур гирифти офтобро мушоҳида кард ки ба гуфтаи халабон Виктор Гловер ин падидаи фавқулода ба назар ғайривоқеӣ менамояд. дар Доғистон ба мавҷи сеюми обхезӣ ки аллакай дар рӯзҳои наздик дар интизор аст омодагӣ мегиранд. тибқи пешгӯё ҳадди ақал 4 маҳалли аҳолинишини кӯҳӣ метавонанд зери зарба қарор гиранд. обу ҳавошиносон аз боронҳои шадид, раъду барқ ва барф огоҳ мекунанд. дар натиҷаи 2 зарбаи қаблии офати табиӣ 6 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 2000 манзилҳои истиқоматӣ зери об монданд. гуфта мешавад ки беш аз 6000 нафар аз сокинон ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуданд. дар минтақа 55 нуқтаи ҷойгиркунии муваққатӣ ҷойгир карда шудааст. бо мақсади рушди варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим байни ҷавонон дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мусобиқаи варзишии деҳа ба деҳа баргузор гардид. гузориш дар ин хусус.
дар доираи баргузории мусобиқаи варзишӣ таҳти унвони деҳа ба деҳа ки бо ташаббуси раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти хатлон ва бахшҳои он дар ноҳияҳои абдураҳмони ҷомӣ ва ёвон баргузор гардид, даври ниҳоии рақобатҳо миёни дастаҳои беҳтарини ин ду ноҳия доир шуд. дар бозии финалӣ дастаи хуррамдеҳ бо тими намояндагии минтақаи ноҳияи ёвон вориди рақобат гардида вохӯрӣ бо ҳисоби 3-1 ба анҷом расид. дар натиҷа дастаи ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бар рақиби худ пирӯз шуда соҳиби ҷоми мусобиқа гардид. ин мусобиқа дар идомаи бозиҳои интихобии деҳа ба деҳа баргузор шуда дастаҳое ки дар марҳилаҳои қаблӣ миёни деҳаҳо ғолиб баромада буданд ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. рақобати финалӣ бо иштироки мухлисону дӯстдорони варзиш дар фазои гарму самимӣ баргузор гардид. ҳадафи асосии баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ рушду оммавияти варзиш миёни аҳолӣ, ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим, таҳкими дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои баргузор намудани мусобиқаҳои варзишӣ арзёбӣ гардид. масъулин иброз доштанд ки мусобиқаҳои варзишии деҳа ба деҳа барои баланд бардоштани завқи ҷавонон ба варзиш ва тарбияи ҷисмонии насли наврас мусоидат намуда, ҳамзамон фазои дӯстӣ ва ҳамбастагиро миёни сокинони деҳаҳо тақвият мебахшад. дар анҷоми чорабинӣ ба дастаи ғолиб ҷоми мусобиқа, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуда ба ҳамаи иштирокчиён барои иштироки фаъолона изҳори сипос ва тӯҳфаҳо тақдим гардид. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансиҳату хонобод бимонед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 10 апрели соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу-ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо боришоти сусти борон ва барф ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 3-8 дараҷа, рӯзона 12-17 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 3-8 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 8-13 дараҷа, рӯзона 21-26 дараҷа гарм. дар ноҳияи Доманакӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 7-12 дараҷа, рӯзона 19-24 дараҷа гарм. дар ноҳияи Кӯҳӣ шабона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм, рӯзона 6-11 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда дар водиҳо бебориш пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 6-11 дараҷа, рӯзона 19-24 дараҷа гарм. дар ноҳияи Кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 8-10 дараҷа, рӯзона 21-23 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушуболидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.